сархати хабарҳо. Боздошт яке аз хешони Ораз Вазирбеков дар Хорух. маҳдудият ё лимит шикояти сокинон аз бебарқӣ дар Тоҷикистон. мақомот гуфтанд имсол картошкаи бештар ҷамъоварӣ шудааст. нархаш арзон мешавад. салом бинандаҳои азиз, умедворам хубед ва ҳамин ҳоло барномаи навиди бомдодиро тамошо доред ки аз душанбе тақдиматон мешавад. имрӯз 22 ноябр аст. иттиҳоди Аврупо хулосаи нишастро бо вазирони корҳои хориҷии Осиёи марказӣ аз ҷумла Тоҷикистон нашр кард. нишаст рӯзи 17 ноябри имсол дар Самарқанд гузашт. ба иттилои иттиҳоди Аврупо дар мулоқот ҳалли мушкилиҳое баррасӣ шуданд ки пас аз ҳамагирии COVID-19, таҷовузи бедалели Русия ба Украина ва вазъи Афғонистон ба вуҷуд омада. бино ба эъломияе ки рӯзи 21 ноябр дастрас шуд, Ҷозеп Боррел, масъули сиёсати хориҷии иттиҳоди Аврупо, ҳамкориро бо кишварҳои Осиёи марказӣ сутудааст. пеш аз сафари Боррел ба минтақа, баъзе аз созмонҳо аз ҷумла дидбони ҳуқуқи башар аз ӯ хоста буд саркӯби эътирозгарони сулҳомез ва ҷанҷолҳои сарҳадиро дар минтақа аз ҷумла Тоҷикистон баррасӣ кунад. маълум нест оё дар ин маврид ҳам суҳбате шудааст ё не. дар эъломияи иттиҳоди Аврупо гуфтанд, ӯҳдадориҳои иттиҳоди Аврупо ва кишварҳои Осиёи марказӣ ба эҳтиром ва риояи ҳуқуқи байнулмилалӣ, истиқлол, соҳибихтиёрӣ ва тамомияти арзии кишварҳо таъкид шуд. иттиҳоди Аврупо аз оғози солҳои 90 бо кишварҳои Осиёи марказӣ ҳамкорӣ дорад ва дар ин муддат ба онҳо миллионҳо доллар додааст. дар айни замон нақзи ҳуқуқи одамон, озодии баён дар Осиёи марказӣ боиси нигаронӣ дар Аврупо аст. яке аз пайвандони фаъоли зиндонӣ Ораз Вазирбековро дар шаҳри Хорух дастгир карданд. ба хабари наздиконаш Тоҳир Абдулбеков, раиси пешини хадамоти коммуналии маркази Бадахшон, ба расонидани ёрии молӣ ба эътирозгарон гумонбар аст. як намояндаи ҳукумат дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон рӯзи 21 ноябр тасдиқ кард ки Абдулбеков дастгир шуд, аммо тафсилот надод. наздикони Тоҳир Абдулбеков гуфтанд, ӯро ҳафтаи гузашта аз хонааш бурданд. ӯ язнаи Ораз Вазирбеков ва соҳиби чанд дукон дар Хорух будааст. додгоҳи шаҳри Душанбе Вазирбековро, ки дар шароити мармӯз аз Русия ба Тоҷикистон оварда шуд, дар аввали моҳи ноябр ба 16 соли зиндон маҳкум кард. тафсилоти ҳукм дастрас нест. муфаттишон ӯро ба ифродгароӣ, даъват ба сарнагунии ҳукумат ба воситаи интернет ва гирифтани пули хайрия муттаҳам мекарданд. наздиконаш беасос медонанд. пас аз тазоҳурот ва нооромиҳои моҳи майи имсол дар Бадахшон, ки бо марги даҳҳо нафар анҷомид, мақомоти интизомии Тоҷикистон садҳо нафар аз ҷумла даҳҳо фаъоли мадании Бадахшонро дастгир ва баъзеро ба солҳои дароз зиндонӣ карданд. боздоштшудаҳо ва наздиконашон мегӯянд гуноҳе накарданд ва иттиҳомот беасос аст. сокинони минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон аз охири моҳи сентябри имсол боз шикоят доранд, ки интиқоли нерӯи барқ ба хонаҳояшон маҳдуд шудааст. аксари онҳо менависанд, ки дар як шабона рӯз барқ ба хонаҳояшон аз 4 то 8 соат дода мешавад. рӯзҳои охир ҳатто сокинони шаҳрҳои калони мисли Кӯлоб мегӯянд, бо маҳдудият барқ мегиранд. масъулони ширкати барқи тоҷик пештар шикояти сокинонро тасдиқ карданд, ки дар кишвар маҳдудияти нерӯи барқ ҷорӣ шудааст, вале онро на хости худашон, балки зарурат донистанд. вале нагуфтанд, ки лимит кай бекор мешавад. дар пайи шикояти зиёди сокинон ба Радиои Озодӣ ҳамкорони мо ин мавзӯъро пайгирӣ доранд ва ҳоло аз Алишер Зарифӣ мепурсем, ки шикояти сокинон то куҷо асос дорад. خب ببینید ما بر اساس شکایت ساکنان این موضوع را پیگیری کردیم و نواحی اطراف دوشنبه رفته از چند محله دیدن کردیم که واقعا هم برق با محدودیت به مردم داده می شود و از خود ساکنان نیز میگویند که بدون شرح و توضیح برق آنها را از ساعت 10 شب خاموش میکنند تا ساعت 5 صبح و در 5 صبح میدهند تا ساعت 8 صبح. یعنی که در یک شبانه روز حدودی 8 ساعت با نیروی برق تامینند و دیگر با برق دسترسی ندارند. و با چندی از ساکنانی که صحبت داشتیم، آنها گفتند که وقتی که ناظران برق برای جمع کردن مبلغ به منزل آنها میآیند، آنها میپرسند که سبب در چیه، بدون شرح و توضیح آنها نیز میگویند که خود آنها نیز سبب را نمیدونند. محدودیت یا لیمیت برق تا کی دوام میکند؟ آیا مقامات در این باره صحبت کردند؟ فعلا روشن نیست که لیمیت یا محدودیت برق تا کی ادامه مییابد، زیرا خودی مقامات شرکت برق تاجیک نیز دقیقاً در این باره چیزی نگفته است و تماس‌های ما نیز با این نهاد بی‌نتیجه انجام یافت، هیچ گونه شرح و توضیح نمیدهند. ولی قبلا نمایندگان شرکت برق تاجیک گفته بودند که با سبب کم آبی و کارهای پروفیلاکتیکی
барқро бо маҳдудият бо мардум медиҳанд. вале боздиди мо онро нишон дод ки дар маҳаллаҳо ҳеҷ гуна корҳои профилактикӣ идома надорад ва масъалаи камобӣ низ бо факту далелҳо бо наворҳо пешкаши ҷомеа нашудааст то имрӯз, яъне ки то он ҷое ки мо дар расхонаҳо дидем ин масъала дақиқан инъикос нашудааст. ташаккур. ҳамкорам алишер зарифӣ буд ки суҳбат мекард. гузориши комили ҳамкоронамон имрӯз дар барномаи ахбор пахш мешавад ва ҳатман тамошо кунед. зимнан таъмини аҳолӣ бо барқ яке аз мушкилиҳои асосии ҳукумати тоҷикистон гуфта мешавад ки бо вуҷуди бунёди нерӯгоҳҳои зиёд то ҳол ҳалли худро наёфтааст. бори охир моҳи январи имсол мақомот расман дар деҳаҳои кишвар лимити барқро ҷорӣ карда буданд ва ин маҳдудият то 4 май идома карда буд. имсол дар тоҷикистон ҳосили картошка бештар шудааст. вазорати кишоварзӣ бо нашри омор мегӯяд то 18 ноябр дар кишвар беш аз 821 000 тонна картошка ҷамъоварӣ шудааст ки нисбат ба соли пеш тақрибан 185 тонна зиёдтар мебошад. дар ҷамъоварии ҳосил вилояти сухт пешсаф будааст. тоҷикистон меъёри истеъмоли картошкаро барои ҳар нафар дар як сол аз 70 килои қаблӣ то ба 92 кило боло бурд. ба ин ҳисоб барои таъмини аҳолии беш аз 10 миллиони тоҷикистон ҳудуди 850 000 тонна картошка зарур аст. омуре ки масъулон чанд соли охир аз ҷамъоварии ҳосили картошка эълон мекунанд аз ин бештар аст. аммо боз ҳам кишвар ба камчинии картошка хусусан дар анҷоми зимистон ва аввали баҳор дучор меёванду сокинон ҳар дафъа аз норасоии нони дуввум ва баъзан гаронии нархи он шикоят мекунанд. ахиран президенти эмомалӣ раҳмон зимни сафараш ба вилояти суғд дастур дод фестивали намоишфурӯши картошка ва тайёр намудани хӯрокҳо аз он баргузор шавад. дар пай вазорати кишоварзӣ хабар дод ки рӯзи 26 ноябр дар бозори меҳргони шаҳри душанбе ин фестивалро баргузор мекунад. дастаи мунтахаби Англия дар дуввумин бозии ҷоми ҷаҳони футбол 2022 дар Қатар тими Эронро бо ҳисоби бузурги 6-2 шикаст дод. ин бозии гурӯҳи B шоми 21 ноябр дар варзишгоҳи Халифа Интернешнл шаҳри Давҳа гузашт. нимаи аввали бозӣ бо ҳисоби 3-0 ба нафъи мунтахаби Англия хотима ёфт. дар нимаи дуввуми дидор бозингари Англия бо 3 голи дигар зад. эрониҳо ба 2 гол посух доданд. ҳар ду голи мунтахаби эрониро Меҳди Теремби ба нишон расонд. мусобиқаи қаҳрамонии футболи ҷаҳон 2022 дар Қатар ки 20 ноябр шурӯъ шуд то 18 декабр идома хоҳад кард. бозиҳо дар 8 варзишгоҳи 5 шаҳри Қатар сурат мегирад. дар марҳилаи гурӯҳи 32 дастаи мунтахаб ки ба 8 гурӯҳи 4 дастаӣ тақсим шудааст барои роҳ ёфтан ба давраи плей-офф мубориза мебаранд. дастаҳое ки дар гурӯҳҳо ҷойҳои якуму дуюмро мегиранд ба даври 8 ниҳоӣ роҳ меёбанд. бахши якрӯзи таърих тақдиматон мешавад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихи 22 ноябрро фаро мегирад. 22 ноябри соли 1962 иттиҳоди синамогарони тоҷикистони шӯравӣ таъсис шуд ва филмбардори маъруф Борис Кимёгаров котиби якуми шӯрои ин созмони ҷамъиятӣ гардид. ин ниҳод даҳо корманди риштаи синаморо ба ҳам овард ва баррасии самтгирии эҷодии филмсозон ва расидагӣ ба вазъи маишии кормандони соҳаро аз вазифаҳои худ эълон кард. рӯзи 22 ноябри соли 2019 ҳукумати тоҷикистон пешниҳоди парлумон барои то 40% афзоиш додани шумори занон дар ҳукумат ва зикри ин меъёр дар қонуни хидмати давлатиро рад кард. ин замоне буд ки дар ҳукумат аз 19 000 хидматчӣ 24% ё ҳар нафари чорумашон бонувон буданд. шумори занон дар мақомҳои тасмимгирандаву раҳбарикунандаи ҳукумату парлумони тоҷикистон ҳамеша ночиз будааст. фаъолони ҳуқуқи зан мегӯянд пуштибониву пешбурди занон ба манфиати ҷомеаву давлат мебошад. 22 ноябри соли 2020 дар як шӯрои шаҳри Болдуэри Иёлоти Муттаҳидаи Амрико қароре қабул шуд ки қисматҳои берунаву дохилии чойхонаи Болдуэр Душанберо таҳти ҳимоят қарор дода ин тарабхонаро ба унвони як ёдгории таърихӣ эътироф кард. ин чойхона соли 1987 бо пешниҳоди раиси вақти шаҳри Душанбе Мақсуд Икромов дар доираи барномаҳои фарҳангии бародаршаҳрҳои Душанбе ва Болдуэр сохта шуда 200 дару девор ва рафу сутуни кандакорӣ ва наққошишудаи онро 40 ҳунарманди тоҷикистон эҷод карданд. солҳои истиқлолият дар амрико чандин тарабхонаву чойхонаҳои дигари тоҷикӣ бо талошҳои соҳибкорони муҳоҷири тоҷик бунёд шудаанд. бонки миллии тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ чунин таъин кардааст.
бинандаҳои азиз, ин буд навиди бомдодӣ. назару пешниҳодҳои худро ҳатман ба мо нависед. тафсилоти бештари ин хабару гузоришҳоро дар вебсайти радиои озодӣ дар ин нишони озодӣ.орг пайгирӣ кунед. То фардо дар ҳамин вақту соат хайр, худо нигаҳдор.